салом бинандагони барномаи ман ҷамъ, оғоз мекунем барномаро аз толори варзишии 55 спирит. Ман мураббӣ Бобоҷон Искандаров. Имрӯз бо тавсияи мураббӣ Юсуфҷон як барномаро барои шумо пешкаш медиҳем, ки барои афзоӣ додани мушакҳои қисми пушт пешбинӣ шудааст ва ин ҳаракатҳо дар шакли силсила тамрин ба истилоҳ ҳамон суперсетҳо анҷом дода мешаванд, ки барои афзоӣ додани ҳамон мушакҳо бисёр муфид аст ва шумо метавонед аз ин барномаи тарзикардаи Юсуф истифода баред. Сараввал барои омода сохтани ҳамон мушакҳо, барои гарм кардан, барои пешгирӣ кардани ҳолатҳои иллатхӯрӣ дар давоми тамрин мо шурӯъ мекунем аз ин таҷҳизот ва як ҳаракатро барои шумо нишон медиҳем, ки ҳамон мушакҳои қисми пушт ва зери бағал ба куллӣ фишор дода мешаванд ва Юсуф нишон медиҳад. Баъд ман ҳам кӯшиш мекунам аз дунболи ин ҳамин ҳаракатро анҷом диҳам. ҳангоми анҷом додани ин ҳаракат ҳамон тахтапушт бояд рост бошад ва нафас бояд мутадил контрол карда шавад ва чӣ тавре ки мебинед дастҳо ба ин сурат мушакҳои қисмати зери бағал ба куллӣ фишор дода мешаванд. ин амалро дар 3-4 давр анҷом медиҳем дар 12 маротибагӣ. даври аввал бо вазни ками сабуктар ва дар даври дуюм мо метавонем вазнро камтар изофа кунем. дар барномаи навбатии ман ҷамъ машқҳои ҷисмонӣ нишон дода мешаванд, ки барои васеъ гардонидани мушакҳои пушт пешбинӣ шудааст. дар ҳақиқат ҳамон чизе ки мо мехостем ба он натиҷа расидем. ҳамон мушакҳои қисмати зери бағал ба куллӣ фишор дода мешаванд ва ҳамон як кашишро ҳис мекунед. баъди анҷом додани ин амал мушакҳои мо ба куллӣ омода шуданд ва мо мегузарем ба тамрини асосӣ. тамрини асосӣ аз 3 таҷҳизот истифода бурда мешавад. якум таҷҳизот ин дар ҳолати ғайримуқаррарӣ кашиш ба боло, дуюм таҷҳизот аз вазни истифода мебарем ва сеюм аз вазне ки ба истилоҳ аз ҳамон гантелҳо ва як қуттӣ. варзишгарони муҳтарам метавонед шумо аз ҳамин барнома истифода баред ва ҳаминро дар ҳамон барномаи варзиши худ ворид созед. мо ҳамон таҷҳизотҳои худро омода месозем ва ба тамрин шурӯъ мекунем. бинандагони азиз, ҳамон таҷҳизотҳое ки барои тамрини мо лозиманд, мо ҳамонро омода сохтем ва Юсуф ҳоло нишон медиҳад, ки ин амалҳо чӣ тавр анҷом дода мешаванд. ман ҳам кӯшиш мекунам баъд Юсуф ҳамин ҳаракатҳоро анҷом диҳам. Юсуф, мо мепардозем ба турникашӣ. ба ҳамагон маълум аст, ки турникашӣ чанд навъи худро дорост.
ва ҳар яки он барои узвҳои гуногуни шахс таъсири мусбат мерасонад. барои зебо ва васеъ гардонидани китфон дастҳоро ба се кушода бо чунин тарз иҷро кардан зарур аст. ҳангоми турникашӣ мушакҳои бузург фарохи миён ва бозувони шахс дар ҳаракат буда ҳамчунин тақвият меёбанд. иҷроиши машқи мазкур ба васеъ гардидани китфон, аниқтараш секунҷа гардидани бадан ки орзуи ҳар як ҷавон аст, кӯмак менамояд. дар мобайни ҳамон тамринҳо таваққуф дида намешавад. ҳамон се амалро дар якҷоягӣ анҷом медиҳем, баъд таваққуф мекунем. ин дуюм ҳаракат буд ва сеюм ҳаракат ба ин сурат анҷом дода мешавад. чӣ тавре ки дида мешавад, ҳамон мушакҳои қисмати пушт ба куллӣ фишор дода истодааст. бозуфишории якдаста бо гантел яке аз машқҳои асосии бадансозон ба шумор рафта, бидуни иҷрои ин амал онҳо ба ҳеҷ натиҷаи назаррасе ноил намешаванд. ин намуди тамрин низ мисли иҷрои дигар амалҳои вазнабардорӣ махсус барои мустаҳкамкунии камар ва дар навбати аввал қувват гирифтани бадану васеъ гардидани мушакҳои пушт иҷро мешаванд. ҳангоми иҷрои ин амал мушакҳои миён, қафаси сина ва мушакҳои панҷаҳои даст тақвият меёбанд. вазни гантел бошад аз қобилияти варзишгар вобаста аст. вазнае ки дар намуди сеҳарба ба гоҳи бардоштани он аз замин иҷро карда мешавад, яке аз машқҳои асосӣ ва муҳими миён ба шумор меравад. иҷрои пайвастаи ин омил ба бурзу бозу ва қувват гирифтани мушакҳои бадан мусоидат мекунад. асосан варзишгарон ё нафарони ҳавасманди бадансозӣ тариқи иҷрои ҳамин машқ ба зебоии камар ва мустаҳкамии шонаҳои хеш талош меварзанд. бо иҷро намудани машқи мазкур маълум аст ки кадом мушакҳои бадан дар фаъолиятанд. бисёр як тамрини мураккаб аст. барои чӣ мо аз ин қутӣ истифода бурдем. ман ва ростӣ ин амалро якум бора аст анҷом медиҳам. аслан мо дар замин кор мекунем. ин усулро ба ин тарз кор кардам. ман мушакҳои қисмати поён боло ҳис мекунем ки ба куллӣ фишор дода мешавад. бисёр як барномаи мураккаб ба шумо тавсия мекунам ҳамин амалҳоро анҷом диҳед. юсуфҷон, баъди ҳар як давр чанд дақиқа барои омода шудани ҳамон бадан таваққуф лозим аст? аз ҳисоби ки суперсет хеле вазмин аст, аз 3 то 5 дақиқа мумкин аст истифода кардан. кӯшиш мекунем ҳамин амалҳоро дар 4 давр анҷом диҳем. таваққуф 3-4 дақиқа фикр мекунам кифоя аст. дар давоми ҳамин тамрин об нӯшиданро фаромӯш насозед, зеро ҳамон об ҳамон минералҳои дар корро ба организм ворид мекунад ва организм тезтар барқарор мешавад. ва дигар силсила тамрине ки мо анҷом медиҳем баъди ҳамон як машқҳои мураккабе ки анҷом додем, ин ҳам як силсила тамрин аст ва аз ин таҷҳизотҳо истифода мебарем. чӣ ки гуфтем барои мушакҳои қисмати болои пушт пешбинӣ шудаанд. юсуф аввал ин амалро анҷом медиҳад. тарзи дуруст анҷом додани ин амалро ба мо нишон медиҳад ва баъдан ман кӯшиш мекунам ин ҳаракатро анҷом диҳам.
و دویم حرکت از این تشریح و طرز درست انجام دادن این عمل یوسف با ما نشون میده. بسیار یک تمرین خوب. ما این حرکت رو در 3 دور انجام میدهیم. 12 مرتبگی. بسیار یک برنامه خوب. بسیار با من معقول شد. شما میتوانید از این طرز برنامه‌ریزی استفاده برید و همین حرکت ها در آن برنامه ورزشی خود ثبت نمایید. بسیار یک تمرین مرکب. اما موشک‌های قسمت این بالای پشت با کلی فشار داده میشوند و یک تمرین بهترین با توسعه یوسف این عملها را در 3 دور انجام میدهیم. 12 مرتبگی یوسف. همان توقفی که در بین اون دورها باید کنیم چند دقیقه باید باشد؟ از 1 تا 2 دقیقه. تمرینی که ما انجام دادیم کمتر آسان‌تر است نسبت تمرین پیشتر. توقف رو ما کمتر بکنیم. 1-2 دقیقه. در دور دوم ما میتوانیم وزن رو کم کنیم. در دور دوم ما وزن رو کمی اضافه میکنیم. در این عمود ورزش همان یک کمک رفیق بسیار رول مهمی را می‌باشد. این آن را نشان می‌دهد که یوسف از عهده این کار نمی‌برد، ولی همون 2-3 مرتبه آخری که همون موشک همون استرسی که بر ما در کار سوار را می‌گیرد ما باید همون کمک خود را رسانیم. کمک ما ممکن 10-15% باشد، لیکن همون و به طور پسیخیکی یوسف حس می‌کند که یک رفیق کمک رساننده شده است و من هم کوشش می‌کنم از وزن سنگین‌تر استفاده برم و یوسف ما را کمک می‌کند.
якум кашиш ки Юсуф анҷом дода шудааст барои қисмати тарафи рост, дуюм барои қисмати тарафи чап 10 сония 15 сония кифоя аст ва сеюм барои ҳар ду қисмат. баъд аз тамринҳои вазнин бояд ҳар як нафар мушакҳои худро ёзиш диҳад. кашишдиҳии мушакҳо баъд аз анҷоми тамринҳои сангин бадани шахсро аниқтараш, мушакҳои баданро дар ҳолати оромӣ нигоҳ дошта ба ҳолати аввала бармегардонад. ин кашиш барои кашиш додани мушакҳои қисмати пушти китф. дар хотир нигоҳ доред ки тақвия додани мушакҳои бадан ҳам барои пурқувват гардидан ва ҳам барои нигоҳдошти солимии аъзои бадан мусоидат менамояд. аз ин рӯ тавассути варзиш ҳамеша дар ҳаракат бошед то мушакҳои бадан тақвият ёбанд, зеро маҳз бо ин восита метавон солимиро дарёфт. фикр мекунам ин кашишҳо аз он тамринҳои мо бо мушкилтар дар назари ман тохт, лекин ҳамон оромие ки мо мехостем ҳамон оромиро гирифтем. мо имрӯз ҳамаи ин ҳаракатҳоро инҷом додем барои афзоӣ додани ҳамон мушакҳои қисмати пушт ки пушт ба ин сурат барои паҳм кардани ҳамон пушт як пушти зебо метавонед аз ҳамин барнома истифода баред ва ҳамон мушакҳои худро афзоиш диҳед. ин буд як тамрини беҳтарин. ба варзиш машғул шуданро фаромӯш накунед. варзишро дӯст доред. то барномаҳои оянда саломат бошед.